ҳама медонад ки занон бо доштани мавҷуди латиф ва меҳрубон машҳуранд ва бояд мардон дар баробари онҳо аз ҳар гуна хатар дифоъ кунанд. Вале дар ҷаҳон занҳое вуҷуд доранд ки мардон бояд аз онҳо худро дур нигоҳ доранд ва ҷонашонро аз ин гуна занҳо ҳифз кунанд. Салом тамошобинони гиромӣ ва хуш омадед ба канали Некатоп. Дар ин барнома шумо занонеро хоҳед дид ки яқинан дар баробари ҳар гуна таҳдид худро метавонанд ҳифз кунанд. Занони қудратманде ки ба вуҷуд доштани онҳо боваратон нахоҳад омад. Аз қавитарин зани ҷаҳон сар карда то зане ки хеле шабоҳат ба қаҳрамонҳои бозиҳои компютерӣ дорад, дар ин навор мо ба шумо нишон медиҳем. Аммо қабл аз оғоз, агар шумо дар канали Некатоп обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед ва зангуларо пахш намоед ва як лайки дигар мо видеороликро сар мекунем. Рафтем. ин ролик бо ёрии AdinXBet сохта шуд. Агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. Барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред. Баъдан дар шотон пул партоен. Баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. Силкаш дар описания. аксарияти занон орзу мекунанд ки то мардон дар дастонашон занҳоро ба ҳаво бардоранд, яъне бағал карда роҳ раванд. Вале ин занеро ки мебинед ҳадафи дигареро интихоб кардааст барои худ. Ӯ на танҳо мардро ба дастонаш баланд мекунад, балки дар сари китфҳояш низ ӯро мебардорад. Ин зан хеле қудратманд аст. Илова бар ин ӯ хеле тавонҳои зиёде дораду ва суръати давиданаш хелеҳоро шокӣ кардааст. Бале имрӯз ин гуна занҳо вуҷуд доранд. дар миёни инсонҳои афсонавӣ дар қарнҳои қадим на танҳо мардон, балки занон низ ҳузури фаъоле доштанд. Дар ин навор шумо занеро бо исми Дуновурро мебинед ки бо тамоми қудраташ метавонад мошини калонро ба ҳаракат дарорад ва ё ин ки тела диҳад. Дуномур агарчи камтар шакли зебо дорад ва камтар ба як принсесса шабоҳат дорад, вале вай шоҳи сангинвазни ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Вай дар яке аз мусобиқоти ҷоми ҷаҳонӣ тавонист вазни 300 килограммро интурӣ бардорад. ин сангҳоеро ки мебинед вазни ҳар яктои он ба 150 килограмм баробар мешавад ва ба ӯ муяссар шуд ки ин вазнро, яъне ҳаҷми 300 килоро бардорад. Доноз яке аз қудратмандтарин занони ҷаҳон ба шумор меравад. Ӯ на танҳо қаҳрамони ҷаҳон аст, балки модари ду кӯдак асту зане аст ки меҳрабонӣ дар дилаш ҷо дорад ва аз ҳама муҳимтар ибрати хубест барои бақия мондани занони ҷаҳон. вале агар шумо фикр кунед ки ин духтар як гардонандаи барномаи телевизионӣ аст, иштибоҳ ҳам намекунед. ин духтар бо номи Соро дар яке аз телевизионҳои Сербистон барномаи обу ҳаворо пеш мебарад. бар зами ин Соро варзиши теквандоро ба шакли хубияш анҷом додааст ва омӯхтааст. варзиши теквандо на танҳо бар вай кӯмак мекунад ки дар барномаҳои телевизионӣ зебо ба назар бирасад, балки вайро дар корҳои хона низ кӯмак мекунад. инчунин аз ҳар гуна таҳдидҳо дар эмин нигоҳ медорад. чуноне ки мебинед интури ӯ аз мағозаҳо харид мекунад ва дар инстаграмаш чунин видеоҳоро барои ҳаводоронаш мунташир мекунад. исми ин занекро ки мебинед Челси Мокини аст. вай бо тамринҳои варзишиаш ин гуна атрофиёнашро ҳайратзада кардааст. исми ин духтари навбатӣ Ҷесси Гироф аст. вай соҳиби камарбанди сиёҳ дар навъи варзиши кунг-фу ва теквандо аст ва ғайр аз ин 5 навъи дигар намуди варзишҳоро низ хуб медонад. ӯ қаҳрамони Париж бо найза аст, вале пас аз ширкат дар яке аз барномаҳои телевизионии Амрико бештар ба шӯҳрат расид. намуди варзиши реслинг камтар ба ҷисми занон туғрӣ меояд ва ин намуди варзиш ба занон хеле хатарнок ва мушкил аст. ба ҳамаи ин мушкилиҳо ва хатар нигоҳ накарда ҳастанд дар дунё заноне ки дар ин бахши варзиш номи худро гузоштаанд ва илова бар ин мардуми рӯи заминро бо ҳаракоташон дар ин намуди варзиш ҳайрон кардаанд. исми ӯ Юрон Хуон аст. агар шумо навъи бозии компютерӣ бо Tekkenро тамошо карда бошед ва ин занро ҳатман шумо мешиносед ки чеҳраи ин ба он персонажи бозӣ хело ҳам монанд аст. чеҳраи ин зан ба яке аз бозиҳои компютерӣ бо номи Tekken бениҳоят шабоҳати сахт дорад. ин духтар намуди варзиши бодибилдерро тамрин мекунад, вале дар зиндагии воқеаш ӯ як пизишк аст, яъне духтур.
агар шумо баъзан вақт агар дар зеҳнатон яъне дар фикратон омада бошад ва шумо занҳоро заиф фикр кунед, ин занонро тамошо кунед ва шумо аз фикратон мегардед ва талош кунед ки ҳадди ақал ба мисли онҳо бақувват бошед. дар ин ҷо шумо духтаре бо номи Шайна Вестро мебинед ки бо қудрати хосаш шамшери самураиро ҳаракат ва бозӣ медаронад. ҳатто ин духтар агар дар дастонаш шамшер надошта бошад, чандон ҳам қобили нигаронӣ надорад, чунки ӯ инчунин тавоноии ғайриоддии истифодабарӣ аз корчаро низ дорад. Илова бар ин духтар маҳорати хосе дар истифодабарӣ ва ҳаракат додани чӯбро низ дорад. Шайна Вест ба шакли воқеияш як зани самураӣ шумурда мешавад ва гузашта аз ин бар одамони заиф ҳамла намекунад, вале агар хатарро эҳсос кунаду мавриди ҳамла қарор гирад, аз худ ба дурустӣ дифоъ мекунад. маъмулан духтароне ки варзиши намуди теквандоро анҷом медиҳанд, бештар онҳо ба модел монанд мешаванд. Онҳо бар замми оне ки на танҳо худро метавонанд наҷот диҳанд, дӯстону ва аъзоҳои хонаводаашонро низ дар муқобили душман ба хубӣ метавонанд муҳофизат кунанд. чӣ фикр мекунед ин духтари ҷавон шуғлаш чӣ бошад? Ба назари ман як модели зебост, аммо бар замми ин боз ӯ тавонаҳои зиёди ғайриоддие дорад. исми ин духтар Лорин Дидмонд аст ва ӯ мураббии теквандо дар як мактаби варзишӣ аст. Лори бо ин тарз мардуми ҷаҳонро шикифзада мекунад. ҳамаи мо медонем ки дар Хитой як намуди варзиш вуҷуд дорад бо номи кунг-фу, вале кам аз шахсоне бидонанд намуди варзиши иногомо. ман шахсан худам бори аввал ин гуна варзишро мешунавам. шумо чӣ? Дар комментария фикрҳоятонро нависед. бисёре аз занҳои хитоӣ барои озодии мардумашон намуди варзиши иногомое ки аз намуди кунг-фуи занона аст хуб, яъне ба хубӣ аз худ кардаанд. имрӯзҳо бошад хеле аз занони чинӣ ин намуди варзишро хуб омӯхтаанд ва тамрин мекунанд. духтароне ки ҳамагӣ якчанд моҳ варзиши ин намуди варзишро интихоб карда бошанд, яъне омӯхта бошанд, метавонанд марди ғулпайкареро аз пой афтонанд ки чандин сол дигар намуди варзишҳои шарқиро тамрин карда бошанд. бо тамошои ин саҳнаҳои аҷиб бедуни шак метавон боварӣ ҳосил кард ки занон аз қудратҳои аҷоибе бархурдоранд ва агар онҳо тамрин кунад хело ҳам хуб мешавад. Гулҷон Нокикова, варзишгари аҳли Қазоқистон, яке аз варзишгарони шигифтангези ҷаҳон ба ҳисоб меравад. ӯ мастери спорт дар навъи ҷуйҷитсо аст. варзиши ҷуйҷитсо на танҳо бар духтарон кӯмак мекунад ки дар баробари душман худро ҳифозат кунанд, балки метавонанд барои кишварҳояшон ифтихор биёранд ва дар чемпионатҳо ғолиб оянд. илова бар ин бар занон кӯмак мекунанд то бадани фавқулода ба навъи модел бошанд. исми ин духтар Ҷеннифер Верини аст. ӯ мураббии фитнес аст ва ба дигарон мегӯяд ки ҳеҷ баҳонае вуҷуд надорад барои ба варзиш нарафтан ва метавонед дар ҳама ҷо ва ҳамеша тамрин кунед. нигоҳи ҳар яки мо мардҳо ба зебоии занҳо мумкин аст фарқ кунад. яке алоқаманди занони модел аст ва ба дигаре маъқул аст занҳое ки баданҳои качок доранд. барои ҳамин баъзе аз занҳо дар бодибилдер талошашонро ба харҷ медиҳанд ки ҳам қудратманд шаванду ва ҳам бадани фавқулодаи мардонае дошта бошанд. хусусан ба ман ин гуна занҳо писанд намеояд. ба шумо чӣ? фикрҳоятонро дар комментария нависед. ба чеҳраи ин духтар нигоҳ кунед, гӯё ки фотошоп карда бошад дар танаи як марде рӯи занро часпонда бошанд. ҳамин хел ба назар намерасад? шумо чӣ фикр доред? занон ҳам барои расидан ба ин гуна баданҳои мардона гоҳе аз ҳад мегузаронанд, вале ин духтаре ки шумо мебинед ҳатман шуморо ҳайронзада мекунад. занон ҳамеша мехоҳанд ки дар кадом синни соле ки набошанд тану бадани олӣ дошта бошанд. ҳар қадаре ки синни соли занҳо мегузарад, онҳо бояд бештару бештар тамрин кунанд. номи ин зан Ҷунол Макдуон аст. ба он нигоҳ накарда ки синни соли ин зан кайҳо аллакай гузаштааст, ӯ ба намуди варзиши вазбини бодибилдер машғул аст ва худро бо ҷавонон сар ба сар мекунад. вале Лури Бросин метавонад ҳарифи хубе ба зани пештара бошад. вай солҳои дароз аст ки варзиши намуди кроссфитро тамрин мекунад ва бо нигоҳе ба вай мешавад гуфт ки ин зан нест, балки мард аст. тамошобинони гиромӣ, сипосгузорем аз ин ки шумо видеоролика то охираш тамошо кардед. агар ҳамин видеоролик ба шумо писанд омада бошад, ҳатман дар канали мо обуна шавед, зангулачаро ҳатман пахш намоед, як лайки дигар ва то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.
match my words to my actions. Magic in my life's everlasting. I say I could have the world or be with any girl, but something about your style makes me wanna man up. We should fill our cups, catch a flick and do some stuff. I used to wanna stand, but with you that's not enough.